салом дӯстони азиз ва подписчикои канали мошин теҷи. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран мошинои фурӯшитона дар номерои дар рӯи экранаи WhatsApp дар равон кунед. дар видеонавори имрӯза 13 мошини фурӯшии беҳтарин мошинои бародаро. Дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва фикратона баъди видеоро тамошо кунанд. ҳатман дар комментария нависед. Силкаи сарпараст мио як хебед мебошад. дар комментария мемонуш бидроин хитона регистратсия кунед. тамом бародаро, бо диққат то охири навор тамошо кунед, то ки ай нархҳои мошинои фурӯшӣ имрӯза бохабар бошем бародаро. Якум мошини фурӯшӣ и Opel хечбека ки соли бароришаш 1997 ай. Объём мотораш 1.6 литр ай. Коробка передачаш механикаи, сӯзишвориш бензин газ ай. Яксола ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав, кондитсионер, электропакет ҳамаша дора, ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳозир бошад дар шаҳри Душанбе. мошин нархша 30,000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 190,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо карда мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед. номерои Тоҷикистонашда WhatsApp имо дора бародаро. номерои Москваш дар дасташ кор мекунад. марҳамат занг занед. маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшии Nexi Daiwa ки соли бароришаш 1995 ай. объём мотораш 1.6 литр ай. коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газ ай. ҳуҷҷатош тамом шидагӣ ай. 4 баллони нав дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархша 13,000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 82,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. дастгири моро фаромӯш накунед бародаро. дар видео лайк монед ва фикротона баъди видео тамошо кунанд. ҳатман дар комментария нависед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Dutti соли бароришаш 1997 ай. объём мотораш 1.8 литр ай. коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш танҳо бензин ай. газа вообще дидагӣ нест ай. яксола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер, монитор, задни камера ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норак. нархша 28,000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 177,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед. силкаи сарпараст имо як хебед мебошад. силкаш ама дар комментария мемонам бародаро. ҳатман дроин хитона регистратсия кунед. бозӣ ҳам накунед мешавад. чорум мошини фурӯшӣ Opel Caravan Простой соли бароришаш 1995 ай. объём мотораш 1.6 литр ай. коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш танҳо бензин ай. яксола ҳуҷҷат дора. 4 баллони нав, кондитсионер надора, люк дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархша 28,000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 177,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra J ки соли бароришаш 2002 сол ай. объём мотораш 1.6 литр ай. коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш танҳо бензин ай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% кадагӣ ай. 4 баллони нав задагӣ ай. зимни, кондитсионер, электропакет ҳамаша дора, ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархша 100,000 рубли русӣ гуфтесай. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. бародаро лайк мондана фаромӯш накунед. як лайка дариқ надорен. ҳама каса як лайки монем беҳтарин мешавад.
мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ ваз 21061 соли бароришиш 1988 объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷатош тамом шудагай. Мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. 4 баллонаш 80%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷабор Расулов. нархша 8000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 51000 рубли русӣ мешава, бо савдо карда мешава. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худи соҳиби мошин гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Крайслерае ки соли бароришиш 2008 солай. объем моториш 2.4 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, обогрев сидельниё, кожни салон, климат контрол, электропакет, кондитсионер ҳамаша дора, монитор, задни камера. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ай Москва овардагиянаш бе растаможкай. 40000 сомонаш гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 253000 рубли русӣ мешава, бо савдо карда мешава. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. ҳаштум мошини фурӯшӣ ваз 2106 соли бароришиш 2004 солай. объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе. нархша 18000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 114000 рубли русӣ мешава, бо савдо карда мешава. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. нӯҳум мошини фурӯшӣ Хундай Туксон соли бароришиш 2010 солай. объем моториш 2.5 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш тоқа бензинай, газа дидагӣ нестай, 1 сола ҳуҷҷат дора, спортивнияй, салонаш кожаи дарай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳозир бошад дар шаҳри Панҷакентай. нархша 45000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 284000 рубли русӣ мешава, бо савдо карда мешава. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Opel Хечибека ки соли бароришиш 1995. объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дора, 4 баллони нав задагай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳозир бошад дар шаҳри Душанбе. нархша 23000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 145000 рубли русӣ мешава, бо савдо карда мешава. алишам мешава ба ягон мошине ки дар шаҳри Москва боша. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Opel Astra ки соли бароришиш 2000 солай. объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, 1 сола ҳуҷҷат дора, кондитсионер, 4 та электропакет, 4 баллони нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 40000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 253000 рубли русӣ мешава, бо савдо карда мешава. номерашон дар рӯи экран.
марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. Дувоздаҳум мошини фурӯшӣ Opel Sedan соли барори 6993 объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, ҳуҷҷатош тамом шудагиай, 4 баллонаш 50%. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Данғара 20,000 сомон гуфте сайша. бо рубли ҳозира гардонем 126,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо карда мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. сенздаҳум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka объемни соли барори 1998 объем моториш 1.8 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, гази евро 4 дорад. 11 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 11 моҳ тонировка, кондитсионер, электропакет ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 64,000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 405,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо карда мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед. хайр бародаро, то видеои оянда хонобуду сарбаланд бошед. худованд нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. برای تماشای ویدیو هزار رحمت برای تماشا لایک مونه لایک هم لایک من هم ابونه شو.